Салом алейкум дӯстон азиз. Кадоми шумо хона, квартираҳои фурӯш дорен, пас ба мо муроҷиат кунед. Навораи мо дар YouTube, дар TikTok, дар Instagram паҳн мешавад ки ҳар рӯза навор дорем бача азиз. Омада хонаҳотона профессионали навор мекунем, профессионали монтаж мекунем, ҳаракат мекунем ки дар кӯтоҳтарин муддат савдо кунем. WhatsApp мо дар рӯи экрани шумо, YouTube, TikTok, Instagram дар хизмати шумо. Савдо дар Савдо ТВ дӯстон азиз. Ассалому алейкум дӯстони гиромӣ, мардум тамошобинои канали Савдо ТВ. Мо дар шаҳри Душанбе дар назди бозори деҳқони Гипразем қарор дорем бародар азиз. Ана ҳамин як хонара навортон мекунам ки масоати 5.5 сотиқ замин дора ва ду дар хона ва калидор баня подвал қад бача азиз. Дӯстон нигоҳ кунед, ман шумо дар аввал адресро мегум. Шаҳри Душанбе, наздикии бозори деҳқон бозори Гипразем, хоб борбад, борбади пешина, яъне ки табачка бародар азиз. Ва маҳаллаи Навбаҳор 2. Агар ки дида бошен, шинавида бошен, ана ҳаминҷа қарор дорем бача азиз. Аз ҳаминҷа то ҳамо деҳқон бозорро дӯстон азиз 9 минут пиёда роҳае. 3 минут пиёда роҳ масҷид мешава, 6 минут пиёда роҳ боша мактаб бача азиз. Ина маҳалла. Ана ҳамин хонаи мо дӯстон, ман хонаро абзор мекунам. Хушро тамошо кунед. Лайкотонро гузоред дӯстон азиз. Бисмиллаҳи роҳмани роҳим. Ана ҳамин дӯстон нигоҳ кунед. Дар инҷа ҳастай баня. Инҷа баня. Обши масоати ҳавлиш 5.5 сотиқа ташкил метавад дӯстон. Дар 5.5 сотиқ замин як хона, ду хона, тагш подвал, гирдаш маҳкам кардагӣ. Дар инҷа дӯстон ҳоҷатхона ка. Инҷа кухня. Нигоҳ кунед, аз кухни сар кунем. Ина дӯстон азиз кухни. Дар инҷа боша ов дӯстон. Wi-Fi, ов, канализация. Ҳозир ҳамаша мегӯям. Ҳозир бо ҳои кунем бо напор буланд мешавад. Ҳавли стяжка, дорои Wi-Fi, дорои канализация дӯстон, дорои ҳуҷҷатҳои, яъне ки қонунӣ, 100%. Ва дар инҷа боз як хона. Хушро тамошо кунем бача азиз, ҳамаша мебинем. ин хона дӯстон азиз 4.5 ба 3.5 ай. Хона 4.5 ба 3.5. Инҷаш боша калидор мешавад, баъд баня дӯстон нигоҳ кунед. Ина баняш. Ин ҳолат. Инҷа боша 5.10 ба 3.5. Хонаи дием дӯстон. 5.10 ба 3.5. Дар инҷа боша тиреза дорад дӯстон. Инҷа штам бо тиреза дӯстон. Ина тиреза дӯстон азиза. нигоҳ кунед дӯстон азиз. Инҷа дарвоза. Ай ҳисоби ки масоати замин хай дар ин шаҳр охи 0.8 сотиқта хона кесан, 5.5 сотиқа бачаҳо. Ин ҳаминҷа метавонен забор кунен. Уҷа дарвоза монен, ду участка кунен. Не ки хонара обши ҳамин 5.5 сотиқ савдо мекунан. Касе ки мегирад ду участка ҳам бикунен, мешавад беҳтарин вариант мешавад. Гирдаш маҳкам ай. Дар инҷа дӯстон азиз подвал дорад, подвала бинен. баъд бо проект хонара як ай дури нишонтон метам. Худохоҳ добора ҷамъбаст мекунем. Инҷа боша подвал бача азиза. ҳаминҷа метавонен даромада бачаҳо зиндагӣ кунен. бовар кунед гарми салқина, ё, ҳамин рӯзо гарм ки ҳастай. Ина тиреза. Ҳамин ҷа дӯстон азиз. Инҷа боша подвал бача азиза. Ҳаминҷа метавонен даромада бачаҳо зиндагӣ кунен. бовар кунед гарми салқина, ё, ҳамин рӯзо гарм ки ҳастай. Ина тиреза.
салқинакай. Ина дӯстон, ин ҳамин ҳолат. Лайкҳоро гузоред дӯстон, дар канали мо подписатсия кунед. Чизе ки дар кор дорем, фақат комментария кардан гиред. Иншоалло ки як гап мешавад, худо хоҳад, бачаҳо азиз. Граница дӯстон, нигоҳ кунед. ай ҳамин девор намхел мерем. Намхел мерам, онҷо мегардам, ҳамин фел мегардам. Пишти ҳамин ҳоҷатхона мегардем. Хоб ака, яда савол ай шумода. Ҳамин хонара кай сохтагин? ин хонара соли 97 сохтагин. 97 сол сохтагин. Соган битон Ба чӣ сохтагин хонара ака? ба ғишти лои. Ба хешти лоя? Ба хушни баня ба ғишти пухта ҳай. Туалет ба цементблок ҳай. Ха ку ҳоҷатхона уҷа хона мекунам ку як 2 минут. Баням када меша шланг планг ҳамаш ҳаста. Овуш чӣ хел ай? Овуш ака. 24 соат. Ай ҳама калон ай мой 24 соат. 24 соат, ҳа? Свет дуй мияй, Wi-Fi ай канализация. Ҳами документальни 5.5 соати ха? 5.63 ай документальни. Шояд зиёдтар боша мақсад. Шояд зиёдтар мешава карда, барои чӣ ки уҷа замини калон дорем. Ха хулоса дӯстон азиз, хитон фаҳмиден мақсадам бардор азиз. Хоб нарх шакар чанд сум айра? Нархеш 920,000 сомон. Як савол ба миён омаданаш мумкин ай. Ами гуфтам ку ака тақсим метавонед шуморо ним шам бифурӯшен, хеле вариант шиданаш мумкин боша агар имконият боша, агар як кас бигирад, имконият боша ду аккаунт дар бигирад, метавонад тақсим кунад. Хеле як кас бия буга ки акамра ман ним шам мегирам 960,000 нева. Мисол 400 чанд қариб половинаша битам, мага ним ша бита уҷат кам метавонед, хеле вариант дорен. Агар худаш ҳуҷҷат ша мисол барои сохтмон карда вай кунад меша. Хулоса дӯстон метавонед нигоҳ кунед да. Хаяка обш ҳамаш қиматтар мешавад, не ки агар варианте ки худтон ҳуҷҷатша бикунен, амира половинашам мехарен арзонтарак. Хулоса беҳтарин вариант мешавад бача азиз. Рақамҳои соҳибхон рӯи экрани шумо азими канали Саудо ТВ занг занед бача азиз. Иншоалло ки омада бо ай пеш бинен маъқултон мешавад. Бачакҳое ки аз TikTok, Telegram, Instagram тамошо мекунед, ардуши дастгирӣ, рақамҳои Саудо ТВ, рақамҳои соҳибхона, маълумоти пурра оиди ҳамин хона дӯстон азиз дар ҳамин описани видео, названи видео мондагем. Хитон хушрӯ бихонем, баъд ака қатъи чахшах кунем. Дӯстон 920,000 сомон бо муомила дорад дӯстон. Як бор дига мегим, мо дар Душанбе назди бозори деҳқони Гипразем Табачка, ине ки чай Навбаҳор ду хонаи Борбат 31. Қаҳрамон чӣ гуфтед? Не. Ушо намегам. Хулоса дӯстон азиз, ҳамин хона ина дарсши омада хитон ай пеш бинен.